ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва аппарати собунбурорак роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. замини фурӯшӣ аз душанбе маста ва нархҳои имрӯза сар мешаванд ай 25 000 сомонӣ. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp экран буда роӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. хонаи, заминаи, квартираи, аппарата чизе ки набошад дар WhatsApp имо роӣ кунем, мо рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи рӯдакӣ, аз шаҳри душанбе, аз шаҳри исор, аз шаҳри ваҳдат, аз ноҳияи фархор, аз шаҳри бухтар ва квартираи фурӯшӣ ҳам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки аз куҷо ба шумо хона ки лозим бошад, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза 133 сомонӣ навор аст меги маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, чӣ хеле ки боре ки набошад, борҳои шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи МКАД, территорияи метроҳо, датчаҳо борҳои шуморо қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, хоб Турсунзода, инчунин ба Варзо, хоб территорияи ба Хатлон 25 ноҳия, территорияи шаҳри Бухтар, Восе, Кулов, Данғара, хоб территорияи Калхозобод, Панҷ, хоб Хуросон, Ҳамадонӣ обшин 25 ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи шаҳр ноҳияҳош оварда мерасонанд. сета рақам доранд ки ҳар се рақамҳошро кор мекунанд, ҳар сеш дар WhatsApp доранд. компания Накаи Ёқуб беҳтарин компания, таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад. бори шуморо бо гарантия соҳу саломат бурда мерасонанд. агар маълумотои бештар хоҳем фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳошро нависед ё ки занг занед, ба шумо маша фаҳмида метавонам. агар аз номи канали Рахш ТЖ гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунам. маромад мо компания грузоперевозка Накаи Ёқубро ба шумо тавсия метавонем, метавонем ки ботона рӯй кунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст ки срочная хонаи сеошона қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, дар Ленинский район, повороти Ленинград. ноҳияи Рудакӣ, Ленинский район, повороти Ленинград. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки обсведа аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ҳама чӣ дорад. дуруни хонаҳо кушод аст, хонаҳо уже ремонт доранд, яъне ки барои зиндагӣ уже айни ҳол мешавад. проектҳои нав карди хона қоидавӣ срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 380 та бо муомила дорад. шкатур, монтаж, дар треза ҳамаш кардагӣ аст. хоҳем ба дилихтон бо як рангу бор карда мегирен. нархи хона 380 бо муомила мешавад ва ин рақамҳошон аст. якумаш мегафон, ахираш 61, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. шахсоне ки мехаранд мегӯяд ки занг занед ки дар WhatsApp нависанд, ба шумо маълумотшо метиҳам ва хона бо IC 80 бо савдои хуб дорад. вариантҳои хуб маромад кадоме ки лозим аст, маромад занг занед, дигар маълумотша гирен. ва дӯстони азиз, шумо дам агарам хали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навори моро тамошо кунед ва навора то охираш тамошо кунед. нархи хонаҳо хела бисёр арзон. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. аппарати собунбурорӣ аст ки срочно фурӯхта мешавад ки бо тарзи кор карданашам нишон метиҳанд. аппарат мега 100% кор мекунад. як донаи собун шумода 1 сомону 80 дирам меғалтад ва обтобиша шумо омада аз шумо омада 4 сомону 50 дирам мегиранд. маҳсулоти барои собунбурорӣ дар Тоҷикистон мега ҳаста. маҳсулоте ки дар Тоҷикистон аст, маҳсулоти собунбурорӣ 1 килош мега 9 сом 10 сомон аст ки 1 килош мега 5 дона мега собун тайёр мешавад ва аз шумо 4 сомонӣ мега омада обтоби мегиранд. шумода як донаш 1 сомону 80 дирам меғалтида. ҳолаташ мега беҳтар мега 100% мега кор мекунад бо тарзи кор карданаш мега нишон метиҳем. нархи аппарат мега 11000 сомон аст. бо хайқатчон мақсад мекунем, маслиҳат мекунем ва қарор дорад дар ноҳияи Қабудионда. дута рақам аст, ҳар ду рақамҳошон 24 соат кор мекунад. кадоме ки мехарад бизнеси беҳтарин барои хонада бизнеси беҳтарин аст. 11000 сомон бо тарзи кор карданашам нишон метиҳам. хай ҳамаша фаҳмода додум. хоб ин рақамҳошон аст, бо моро занг занед ва маълумотои пурра ва аниқша аз худашон гирен. маромад кадоме лозим бошад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши мошинбозор гуфтагӣ аст, яъне ки Рудакӣ дохил мешавад. пеши мошинбозор ҷои хуба мега, территорияш ҷои нағза. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки об ва свет аст.
ҳоҷатхона, ошхона, баня, хона хай ремонт дорад, барои зиндагӣ 100% тайёр аст. 5 сотиқ замин, 4 дар хона, пеши мошин бозор, хай маълумоти пурра бо тариқи телефон. Нархи хона 250 000 сомон аст бо муомила дорад. 250 рақамошо дар поёни видео мегафон аст. Кадоми дар лозим аст маромад занг занем. ва дӯстони азиз, агар аз шумо аз кадом ноҳия, аз кадом шаҳр ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад, танҳо дар таги комментария нависед. мо агар ёфтем дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо подлисаш кунем ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки срочна қарор дорад дар ноҳияи Восе. хоб дар тарафҳои мақсад ки Гулшанобод гуфтагӣ аст Соҳибуш. 15 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардага. дӯстони азиз ки якта веран аст. хона мақсад ки ремонт мегӯяд кардагӣ аст, зиндагӣ карда мешавад ва 15 сотиқ замин бо боғ дорад ки дарахтони мевадиҳанда шунодагӣ аст. ба пеши хона мегӯяд обуш 24 соат мегзарад. то района мегӯяд тақрибан 1 километр роҳ аст. мактабам наздик аст. хоб нархаш мегӯяд 90 000 сомонӣ аст. бо хай хитон занг занем, маълумоти пурраш аз хушон гирен. нархаш 90 та бо ҳамирам ягон сум муомила мекунад. гирдванаш маҳкам. кадоми дар ки лозим аст маромад тамос гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. 60 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. квартира хай ремонтуш средняй замонавӣ нест. шаҳри Душанбе колхози Россия. нархаш мега 300 бо муомилаи хуб дорад. танҳо пули холӣ алиш намешавад. нархаш 300 000 сомонӣ. на рақамошо мегафон. кадоми дар ки колхози Россия ки квартира ки лозим бошад маромад занг занем. дуруш кушод аст. дига маълумота гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Эловар гуфтагӣ аст. соҳибуш деҳаи Эловар. ҳамин хеле маълумото ки ҷойша ки нафаҳмида бошем бо занг занем, хитон аз соҳибаш пурсем. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 дар хона кардагӣ аст ки об свечам аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня боз аст. пешхона хеле боғчаам дорад, якчанд намуд дарахтонам шунодагӣ аст. 2 хона такхона ина ки дорад зонад подвал, анҷомхона, баня, ҳоҷатхона дорад дар дурини дохили хона ва хай дигар чизош. хоб баъзе мақсад чизошам шпаклёвкаш кардагӣ тайёр дар тиреза дорад. нархаш мега 120 бо муомила дорад. хоб рақамошо мегафон аст. шахсоне дар ки хали хона аз тарафҳои мақсад ки ваҳдат лозим бошад бо замон занг занем маълумота аз худашон гирен марама. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки бо срочна аз шаҳри Душанбе аз территорияи райони Фирдавсӣ поёни Корвон роҳи нав рӯпарои мактаби Навда. хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. дӯстони азиз ки доми 4 ошона аст. 45 квадрати метр. духонага дуюм ошона, доми 4 ошона, 45 квадрат, об свет аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. хайр ин чизе ки дорад бо чизи чораш мегӯяд квартира ва хоб мактаб, садик, бозор ҳамаш дар наздикииш. хоб нархаш мегӯяд 275 000 сомонӣ аст бо муомила дошта. 275 000 сомонӣ рақамо мегафон. кадоми дар ки лозим аст маромад занг занем бо арзон мешавад. ба хотири меҳнати мо лайкира фаромӯш намекунем, мезанем ва навора то охираш тамошо мекунем ва чӣ реклама ки дошта бошем маромад рӯй кунем, реклама мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшӣ аст. айниқтараш ки бо хонаи Времинка. хона қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар Уртабоз гуфтагӣ аст Соҳибуш. 8 сотиқ замин аст ки 2 дар хонача дорад ки документам мега дорад ва светчам аст. хай нашуд обшане ки нагуфтиян. нархаш мега 37 000 сомонӣ. ноҳияи Фархор Уртабоз. ина рақамошо мегафон. кадоми дар ки аз ҳамун тарафҳо ки хона ки лозим бошад маромад ёки замин ина занг занем маълумота гирем. мегзарем ба наҳум замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ аст ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Саёд гуфтагӣ аст наздики қалаи Ҳисорда. 5 сотиқ замин аст. дӯстони азиз ки замин гирдаш полни худ маҳкам аст. замини ҳамвор боз камтарам хали шебе пебеш хали чизоам дорад.
намедонам фундаментошам вороди рехтагӣ аст. Бо хатон аниқ мекунем. Нархаш мега 85000 сомонӣ. Шаҳри Исор, деҳаи Саёд, наздикии қалъаи Исор. Марамад намазур бо обшам буда, бо арзон мекардем. 85 та савдо дошта. Дигар маълумотои пурра тариқи телефон аз худашон. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ аз Душанбе. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои болои Адир гуфтага аст. ҳозира мақсад ки сари киштӣ ном дорад, сари киштии болои заводи ғишт. Обшин майдурини марказ хела боло берун аст. обшин мега дар амиҷа мега 6 сотиқ замина мега 3 сотиқша мега мефурӯшад бо нархи 25000 гуфтага аст. бо хахтон аниқ карда мегирен. бо иҷа фундаментам рехтагида гирди банашда одамо зиндагӣ доранд. нархаш 25000 дар 3 сотиқ замин дар тарафҳои киштии боло обшин пеши завод буда. обшин дар шаҳр берунтар. хоб ин ами рақамошонда агар кор накунам WhatsApp имо доранд. шахсоне ки лозим бошад марамат занг занен, боқӣ монда маълумотша аз худашон гирем. лайкора фаромӯш накунед, занен, навора подписац кунед. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.